ҳамада салом. имрӯз мо берун биромадем. 3 рӯз мо берун набиромада будем. Продукт тамом шуд. имрӯз берун биромадем. Памперсам тамом шуд. нигоҳ кунед, аз ин тараф беш аз 1000 ҷангал яма недошта боша. дилафрӯз фақат дилафрӯза қатъи ки гирифтем. шараф гирифтем ин аста ки дар хона ҷанги бузурги ватанӣ нашавад. майда рафтаистем. ба ҳамин раҳ агар равем, раҳгум навезанем обрат наомаданда. чорни ходо ҳаста дар дунини беш аз орой надни ҷеч хеле баҷо равем меким раҳгум заданам мумкин. ҳамин ҷарам хар наметунад. ина сари паворотам растем. сари паворот чанд та комментариё ки ҷавоб дода натавонистем, интернети хуб надорем. ҳоли и видеора мумкин ба 2 ҳафта партом ба ин ходи интернет мошин меояд метонед дар сюжетҳое ки мепартом саволтонро нависед, аммо дар сюжет ответ метим. ман нафаҳмидем ки дар сюжет ҳам мешида ответ дода. ҳамин раи сименти хати мерем. инҷа наравӣ гуфтиян опасно. кинои ужас. анаки нигоҳ кунед, мо рои калон бояд бироем ба ближайши магазин. надумя 4 километр дурай. чанд қад дурай рамнали? не, се фақат аму оҳуа. рай оҳу знаки оҳу. 5 километр. я остановка ҳастане ки ягон бор автобус надидам ки инҷа автобус зада. ина рай калон да мо биромадем, бояд анихел рафтем ки ҷа дарошкае ки одам бояд бирава нестай барои пешиход. мамо ихе омадестем. намедонам як ҷо бояд бирем. рамонали чӣ мага гуда кора ба хоко наре. я беғарзай хоб дига ягон раҳи дига нест. ба куҷо равем? мага ба хоко наравем. оҳу дидем. на рамонари моро ба наи раҳ овард. нечидам раҳ ҳастане ки рамонари мегам биё ба иҷа мерем мебуроем раи калон. риск када ба дури ҳамин усро мерем. иҷара бине иҷаранги ваяй киноҳои мультикон ку ягон лес медураям гум мешаванд. дига намебуроядам халиай 100 сол мегӯҷи ягон одам намонагане ки раҳча ҳастан. ҳозир мо дар иҷа чӣ дидем? я оҳуча дидем дар драфт. оҳуам будай. ина ай раҳ биромадем. раҳ небу камтар обуд ҷанганги ҷое ки одами сохту зиндагӣ мекунам. аммо баъдша намедонам раи калон куҷо шуд. я 15 минут рафтем ба раи калонда биромадем. мо ҳамин раи калонда будем, не ки ина хеле дарошка надошт. бароим ба дуи ҷо омадем. ака дарошка биромад. мо ҷои вайдем дачни участок дорам ки ашар 20 ёки 40 километр да ним соат мо ашар дорем.
از شهر وارشاوا سگوی جمع کردن زوگ دارن سگوی گرمانیا آوازشون نمیبرومد подписчику калити машине офтум как раз я машин дар кор буд то тоҷикистон рафтана рамнани мега чари машина калити хона чи офте калити машина ёфтем акам худи машина ёфтан дар кор дар куҷо боша чида паркуфти желательно 7 جا باشه کنم خمور غم میتی چی گرفتی با؟ چیکارش میکنی؟ نشسته میکنم برای که ما فامیل بزیم به نهایت نه подписчику калита ёфтем номерои мошина ёфтем худи ҳамун мошина ҳеҷ наки ёбем дальчи мерем яке мошина хчам ёбем вай рӯз ман гуфтум чи праздники доран ва ё праздники иди конституция дошта будем так что калити номера ёфтем дальчи рафтан мегирем мошина кофтан дар кор аками маркази ами вайд омадем район дада иҷа ҷои магазиноша агар у тараф рави варшава ин тараф рави ягон шлоқ пишлоқ қайдам хеле врослав буда иса усуш варшава ина иҷада магазино ҳастанд магазини майда ҳастанд вай мо магазини асосан лидл мерем у тарафта магазини лидл немецкий магазин бисёриҳо савол доданд ки чӣ хеш мо картаи шпаркасатон кор мекуна мо картаи золотои гол золотая карта гол карта ҳавай кор мекуна ина ин банкомат мо мегирем пул а шпаркаса кор намекуна ина мо лидл дар расидем не ки бисёр тоҷико мегӯянд ки ай лидл харид накуне лидл магазин немецкий қиматай бидлёнка кузам божа коровка ай ҳавай харид кунӣ хеле магазин даиҷа нест ина иҷада ҳастай росмон аптека биёвай чи катем ҳомайда ча мегӯям у дафъа омадам як ё чи аробачошон калон да средни да майда буда неона кунҷушда ма гирифтам айнаи калон 4 дона чиз а буда ина майда чакош мо ин хеле дорем ин рӯз душанбе камтар одам камтарай а так рӯзи шанбе буд ки омада будем не шанбе не рӯзи ҷумъа омада будем сер одам буд беҳад сер одам на булчикое ки аҷа мехардем оз мо бояд памперс харем бо ягон чи сладости хӯрданӣ ҳам хеле чиза банан нахта наомада иҷа дидам истеҳсоли куҷо бошаи зур хеле даво магазино ма намедидам подписчико бинема чи ёфтам алоэ вера ҳам хаи напитки бомазае ки фақат дар супермаркети пайкар бисёр мешида камивуя супермаркети ка дар шоссеи микрорайон 63 ном доштам супермаркет дига ма ами овай ҳам тоҷикистон омадаги нахӯрдам наконец-то ма ёфтам фақат ду намудаш будай ба пули ино 6 злоти ҳамин мо куҷо наравем магазинам хадур будайда нак харид кардем обратно нарафтан соли мо ним соати дигар пиёда бо инаи дута қати овозшон бездор кардам